ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотат дар WhatsApp имо экранамода рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. сурат маълумотат дар номерои 8851220 имо WhatsApp дорад, метавонен сурат маълумотро рӯй кунем, мо реклама мекунем. дар имҷо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Кӯлоб, аз ноҳияи Восер, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ваҳдати Ҳисор, территорияи шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон ҳам квартира, ҳам замин, ҳам хона дӯстон азиз, ҳам дигар чизҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария ҳаст ки аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 115 сомон навор аст ки маромад рафтем. Салому алейкум, бародару. Ком такая регистрация оригинал, продление регистрация, пересечение граница, кадомки просроченные документы, кадомки запрета ФМС, патент гирифта наметона. Дар ҳамин номеро WhatsApp, Telegram аст, занг занем WhatsApp, Telegram да иншаллоҳ ҷавоби саволиш катияй. Кадомки патент спорида наметона, шароит надора, кадомки частный кор мекуна, ина марҳамат студентский билет. 1 сол да база меиста дар асоси ҳуҷҷатҳои студентский билет мо шуморо метавонем ки регистратсиятонро продлит кунем. Ина справка, QR-кодиш, ҳуҷҷатое ки дар корае ҳамаш хонмо қоидаш катияй. кадоме ки пересечение граница дар корае марҳамат занг занем, студентский билетам мекунем. Регистрация оригинал, студентский билет оригинал. Иншаллоҳ савол ҷавобиш катая. Марҳамат любое время занг занем, бародаро. Корешокам метием, корешок дура катиш ва QR-код ҳамаш хонмо қоидаш катая иншаллоҳ. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем, кӯчаи Навбаҳорда. духонага квартира аст ки дар 7 ошона қарор дорад, 40 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис дорад. доми 9 ошона аст, дар 7 қарор дорад, лифтам дорад. ҳоҷатхона ванна алоҳида дӯстон азиз, ремонт барои зиндагӣ 100% мешавад. хоб навастройка дом аст, лифт дорад дӯстон азиз, лифт шахай часпондесиам ва документошам қоидавӣ аст ва термисам дорад. нархи квартира, нархи арзон срочное 280,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. дар ихи нархҳо редка квартира меомад 280 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ Тоҷикистон кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp-ам доранд. кадоми шумо дар халиди хонагаи арзон аз Душанбе, Гипразем, кӯчаи Навбаҳор ки лозим бошад, маромад занг занем, бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. ва дӯстон, агар шумо дар охали квартираи фурӯшӣ, хонаи замини холӣ, ягон аппарат, ягон гов мол, ягон мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотро дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восер, деҳаи Гулшанобод, таги теппаи Кируфта. ноҳияи Восер, деҳаи Гулшанобод, таги теппаи Кируф. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстон азиз дорад. 2 так калидор, подвал, ҳоҷатхона, баня, аловхона, гирдаш полни худ маҳкам. хона дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ ки бо савдо дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии Тоҷикистон кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 05 WhatsApp-ам доранд. хонаҳои навсох уже тайёр аст, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед, ягон маълумотошон агар камбудӣ ки бошад, маромад шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метавонад. нашуд сумуш 190,000 сомонӣ бо муомилаи савдош дар назди хона. худи ҳози занг занем ва маълумотошро аз худашон гирем. дӯстон, аз кадом территория ба шумо хонаи заминӣ, квартира, мошин, чизе ки лозим бошад, дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкашто мекунем. шумо фақат лайка фаромӯш накунед, навори моро дар WhatsApp имо дар кадом метавонед дар сайто силкаша подлисаш кунед.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ноҳияи Уртабузда, ҷойи ободӣ ва обсветчам ҳастед. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет анҷомхона, ошхонатон азиз ҳаста. Гирди хона пол ниход маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, даврӯза задагӣ, ремонтҳои беҳтарин замонавӣ. خب دستفروش نمیگد فروخته میشود با نرخ 210,000 سومونی است با معامله و سودای خوب میشد و ماشین که هم علیش میشه بالای ماشینتون سومانتی میشه که ماشین قیمت هم میشود یعنی علیشی دارد سوماکی 210,000 سومونی علیش با ماشین یکمش رقمای مگافون اخیرش 58 دستی دومش رقمای مگافون نشم اخیرش 44 و سومش رقمای راستی که پراموی کار میکنه و ایمو هم واتساپ پیوست داره اصلی نامشون اخیرش راستی 06 کار میکنه هم واتساپ ایمو دارد. خب یکم معلومات اگر نفهمیده باشه شما زنگ زنید با همش با شما فهمونده میتونه و نشود سوم شما ارزان میکنه کمتر دیگه و علیشی با ماشین که دوستون هستید جای بهترین مغازین مکتب چی لازمی در نزدیکی شهر. چی سوالی که دارین چی معلوماتی که میخواین شما زنگ زنید با شما همش فهمونده میتونن مرام. میگذاریم بعد چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک ҳавлигӣ аст дӯстон ки бо замини калон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ҷамоати Даҳана деҳаи Сари Ҷарда. шаҳри Кӯлоб ҷамоати Даҳана деҳаи Сари Ҷар бениҳоят замини калон. 1 гектар замини хонагӣ дорад. об светчам ҳаст дӯстон азиз, ремонтҳои хона ҳастае ки тақрибан 3-4 дар хона дорад дӯстон азиз. 1 гектар дига замин бо 2 гектари дига замини ришқа кардагӣ аст ки гирди атрофаш бо сетка маҳкам. боз 5 гектар дига да замини барои кишти кор дорад, гандум ва дигар чизо. хоб 6 дар хона буда обшим. хоб ремонтуш ҳаста кладовка, 2 баня, анҷомхона, газхона, аловхона, оғул, дарахтони мевадиҳанда, ҳамаи намуд, себу ангур ва себу ноку, шафтолу, зардолу дигар чизо обшим. боғ, замини корам, замини барои назди ҳавлигӣ ва замини барои кишти корам дорад обшим. бениҳоят замини калон астае. خب دستفروش نمیگد فروخته میشود با نرخ 250,000 سومونی است با معامله میشود و اینچنین حجت هم دارد. خب میتونید که با چی سوالی که دارین چی معلوماتشون اگر خواهید اگر فهمیده شما در رقمشون زنگ زنید با شما فهمیده میتونن. یکمش رقمای مگافون دستی 69 اخیرش، دومش رقمای واویلون اخیرش 86. میتونید از این رقم معلومات بیشتر اگر زمینی بینیت شد با همه شرایط زندگی جای بهتری آب است. درختان میوه‌دهنده با همش قاعده‌ای. برای نبود از سپوتنیک از بالا هست معلوماتش میتونین بو اگر یگو معلوماتش نفهمیده باشین زنگ زنین با شما فهمیده میتونین. فقط لایک فراموش نکنین گذارین نوارا تا آخرش تماشا کنین. میگذاریم با پنجم خانه فروشی. پنجم خانه فروشی نزدیک ҳавлигӣ است دوستان که در شهر بختر با نرخ ارزان. خانه فروشی نزدیک ҳавлигӣ قرار دارد در شهر بختر ناحیه کشانیان دهه کژ завода. байни шаҳри бохтар яъне байни кушониён ва байни вахшта бо маълумот чахтон занг зада гирем. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет мега дорад, падвал дорад, гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд, ҳуҷҷат дорад. дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ аст бадорон ки срочна сом дар кора бо камтар арзон мешавад. 100,000 сомонӣ хеле нархуда редки хона меғалтад. об свет ҳастай. 6 сотиқи замин хонаи хай коробка аст, бош қадиқа санг-панг дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 06 рақамҳои хона ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 32 ватсап дорад. ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумотое ки мехоҳед агар фаҳмида шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед ва маълумотои пурраша гиред. Аниқтараш дар ҳамин рақамҳои Россия ватсап занг занед бо хубтар астанд. чӣ саволе доред, чӣ маълумоте ки мехоҳед ай ҳамин соҳиҳо шумода фаҳмода метавонам. ва агар шумо дар махалли хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, гову, мол, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама кардан бошад метавонед дар мо тамос гиред, мо реклама карда метавонем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 46 квадрати метр бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. шаҳри Душанбе гипрозенда рӯпарои масҷид гуфтагӣ аст соҳибатон азиз. нархи квартира 250,000 сомонӣ аст бо муомила дошта. инчунин ҳуҷҷатчам мега 100% ва об свети шаҳрӣ мега дорад.
خب ягон маълумотои иловагӣ боша, ягон саволои иловагӣ боша, марҳамат кунед дар рақамҳои поёмода занг занем, маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва ягон реклама боша, марҳамат рекламатон рӯй кунем, мо реклама мекунем. Агар аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад нависед, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания яка бекзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. خب دو تا رقم داره که هر رقمشون کار میکنن. شما را دوستان عزیز با نرخ شرطنامه یعنی که مصلحت کردی نرخ میکنن و کامفورتن برده میبرن. چند ماشین لوکس دارن که ماشین خودتون انتخاب میکنید. دوران ماشین لوکس های وای فای پای فای همش خانسانر قاعدوی. خب تجربه کلی 10 ساله کمپانی بواری، کمپانی که بگزود میتونه که شما از نام کانال رخش دیجی مراجعه کنید، با یگون скидка میکنن. هر روز رستوران بدن یعنی که چند مود ورسیا ماشین دارن که هر روز رستوران میتونین خوزی نمی تماس گیرین، چطور روزتون انیخ کنین، شما رو برده آورده میرسونه. مرحمت با شما توصیه میتونیم. میگذاریم به هفتم کвартира فروشی. کвартира فروشی نوبتی است که سروشنای قرار دارد در نویای رودکی لنسک رایون 5 میکرورایون متگاسای سویبوش. دو خانه کвартира است که در یکم ماشین قرار دارد 40 کوادرات متر با سه تامین است، حجت خانه، ارچخانه، بانیا، کوخنی دارد. доми 5 ошуна аст мегӯяд дар якумаш қарор дорад 40 квадрата духонага дӯстон азиз. ремонти хуб аст барои зиндагитон меша. балконшам ҳаст дӯстон азиз ва подвалам дигар чиам дорад. бо хай маълумоташам мегирад дӯстон азиз. качалкаи об, подвал, дигар чиро ҳаста. мебелам дорад, қаттиш метиҳанд. нархи квартира 260 000 сомонӣ ҳаст бо муомила ва савдо дорад дӯстон азиз. инчунин қаттиш мегӯяд бо иха агаротшам дорад. خب این رقم مگافونی صاحب شدن. اگه سوال ایلواگیتون باشه، اگه معلومات چه خوین، اگر باز زیادتر فهمیدن در همین رقم پایان زنگ زنید، معلومات چه کنید. فقط لایک و فراموش نکنید تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هشتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است دوستان. قرار دارد در شهر دوشنبه طرف گیپرازر پیش مکتب 98 بو خواهی معلومات چه میگیریم. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки тақрибан як 3 дархона, яки 2 дархона, яки хона дорад тун азиз. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни аделни ҳаста. ҳоҷатхона ҳамон ошхона тун азиз ва чойлоби ангур, хонаҳо шукатур кардаги аст, навес дорад тун азиз, ангур ва табачка, дигар тарафчо ҳаста. общем гипразем дар хона, обсудиш позитсияни. خب در خانه میگه با وای فای دیگه چون پیوست کرده است، مکتب 98 صدیق دیگه چیزو هسته. نرخ خانه 250,000 سومانی است با معامله دارد. خب این رقم مگافونی صاحب شونه. یگم معلومات خوین اگر زیادتر فهمیدن، یگم نرخش ارزان کردن، یگم نشد خود دیگه چیزوش میتونید از این رقم معلومات گیرید. فقط دوستان عزیز شما لایکتون فراموش نکنید، گذارید نوارا تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با نهم کвартира فروشی. کвартира فروشی نوبتی است دوستان. قرار دارد در شهر حصار، جای بهتری میگه که مرکزی شهر داره. یک خانه کвартира است که در یکم ماشین قرار دارد 40 کوادرات متر دوستان عزیز. دومی نو است، уже آدمو زندگی دارن. یکی کвартира коробка است. با خودتون ریمونت خودتون میکنید دوستان عزیز. جای بهترین است. خب مرکزی شهر حصار دا استقامتی پیش خلبزاود، یعنی جای بهترین. نرخ کвартира 160,000 сомонӣ аст. бо мегӯяд агар харидор аниқ бошад савдо мешавад. метавонед ки духонагам кунед. рақамошон дар поини видео мегафон аст. марҳамат занг занед, дигар маълумотро аз худашон гиред. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Дурахшон гуфтагӣ аст соҳибшон. 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки подвал, ҳаммом, оғул, ошхона дорад. нархаш 70,000 сомонӣ аст дӯстон азиз. бо хай хачон муомила мекунед. рақамошон рақамҳои мегафон. нархи хона 70 бо савдо дорад. ин бо навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.